Салом алейкум бародаро, чӣ хелен созен, ҳама касе тинҷен. Ана имрӯз навори навбатии мо, яъне ки гуфтанӣ ҳастем ки сезони павлонияшинонӣ қариб сар шидагиай. Баъди 10 рӯз пас я 20 рӯз пас кӯчатҳои рӯӣ мекунем. Одамое ки залог додагиянд, уже сумшон парафтагиай, залог кардагиай, чӣ мегӯянд, уже брон кардагиай. Ташвиш накашен, оли 10 рӯз 20 рӯз ҳастай вақт насиб кунад ҳамин кӯчатҳои ҳамин шимоа, ҳамаш кӯчатҳои хурдтона рӯитон мекунем. Бисёр одамои уже чӣ кардагиянд, заказ кардагиянд. Одамое ки оли заказ кардагӣ нестанд, шумо ҳам метавонед уже брон кунед, чанд дона ки боша брон мекунед, баъд рӯитон мекунем ҳамин кӯчатҳоро. Ана ҳамин кӯчатҳои ҳамаш кӯчатҳои мо ками кам хеле майдаву шам ҳастай. калонош чия то 6 метр ҳастай. обмоннера ҳамашон чӣ шидагиай, мақсад таношон парафтагиай, каҷ шидагиай. ино ҳамин кӯчатҳои одамое ки залог додагиай бе ташвиш оли вақт ҳастай. мақсад видеоро дида чӣ накунед, саросима нашед. одамое ки нав дидестанд, чӣ кунед, ҳаракат кунед, заказ кунед, телефон кунед, занг бизанед, пурсен, суратошро рӯй мекунем, бубинен. мақсад уже баъди 10 рӯз пас сезони павлонияшинонӣ сар мешавад. успед кунем, барои ки кӯчатҳои имсол бисёр аил, мақсад клиентам бисёр ай. ҳамин сол хеле хуб, чӣ мегӯянд, клиентҳо бисёршон уже залог дода парафтагиянд, заказ карда парафтагиянд. одамое ки нав дидестанд, мақсад занг бизанен, ҳаракат кунем, бихарен, бишнонен, як чӣ мегӯянд, коре кунем ки шитоби то баҳорро успех кунену ҳамин нияти павлон, касе ки нияти павлонияшинона дорад, то баҳорро успех кунем. А так шинондан вақташ ай ноябр сар мешавад. касе ки моҳои ноябр мешинона, ин кӯчатҳо заминда хушрӯ мешинад, мақсад то баҳорро хушрӯ мешинад. ба уже баҳорда замин ки гарм кишид, патара зада мебурояд. баъди технический срез, яъне ки мебарем мешинонем, технический срезш мекунем, ба якта калонша мемонем. ҳамин китираф мебинем ки баъди 6 моҳ я 6 метр 5 метр то хушрӯ нигоҳ кунем, то 7 метра меравад. боли дальше чиёша видеои хеле кӯчатҳои 7 метрара мемонем. на худмон ай мухоҷирӣ омадем, мақсад ай Москва. дальше фақат ҳамин дар бораи Павлония гап мезанем. касе ки ҳамин меҳмонай нав тамоша кардестанд, я лайка биҷиқем, чида каналда подписатсия кунен, мақсад чӣ мегӯянд, поддержка кунен. хай мо ҳам поддержка даем. мақсад касе ки ҳамин кӯчатҳои бисёр мехаранд, кӯчат бисёр мехаранд, скидкаҳош кити меравад. бо касе ки чанд дона мегиранд, партоф кити меравад. хай саломат бошен, сарбаланд бошен. я лайка биҷиқем, подписатсия кунен. раҳмат.